Ассалому алайкум. Ман Экрушон аз Ришо. Хуш омадед ба мини-курси Xmindish бо чиай? Дарси диюм. Шиносоӣ бо интерфейси Xmind. Интерфейси Xmind ҳамаи инами чизое ки шумо инҷа дидестен, инамиё нуқтаву вергула, кнопкачо ҳамаимиё интерфейс ҳисобида мешавад. Онами поён моёнам чизе ки инҷа дидестен ҳамаш интерфейсае. Дар дарси гузашта мо фаҳмидем ки Xmind чист ва чаро он барои таҳсил, кор ва бизнес хеле муфид аст. Акнун биёед ба интерфейси барнома шинос мешавем. Вақте ки шумо медонед ҳар як қисми барнома барои чӣ лозим аст, кор дар даруни барнома хеле осон мешавад. Пас аз кушодани Xmind дар саҳифаи асосӣ шумо метавонед харитаи нав созед ё яке аз қолабҳои омодаро интихоб намоед. Мо аз новая карта оғоз мекунем. Баъд аз кушодани харита дар маркази экран як мавзӯи асосӣ ё Central Topic пайдо мешавад. Ин муҳимтарин қисми харитаи шумост. Дар ин ҷо мавзӯи асосиро менависед, масалан бизнес, имтиҳон ё лоиҳаи нав ё нақшаи ҳафта. Ман лоиҳаи нав копировать мекунам. Шумо бар ба бари ма ҳозир чӣ коре мекунам? Ана мехелӣ дар омада кадан гиред, видеоро пауза мекунед, медроин амхе мекунед, бо медроин видеоро пауза мекунед, бо медроин дале мекунед амхе. Барои он ки ин корое ки маву шумо якҷоя мекунем, обязательне шумо обязательне ки амхе бидроин бикунед. Вақте ки шумо Xmind нав мекушоед, ина ҳамехеле новая карта гуфта ина мира дар назар дора. Зер мекунем як бор да болош. Ман оз як бор дига иҷара нишон диҳам. Шумо метавонед харитаи нав созед ё яке аз қолабҳои омодаро интихоб намоед. Харитаи нав зер кардем. Ана иҷада пайдо шидан қолабо як гала намуд ҳар чизо ёро чақа намешем. Интеллект карта интихоб мекунем, саздад меҷиқем. Мо ана ҳами интеллект картае ки ҳозир ҳастай, полни дига да дарсо ана мира пурра мекунем. Майра шумо да мепарту метавонед дастраси када. Аммо ин яки дарсоай, яки иҷа сохтагӣ и пул қатӣ меша. Биёин рафтем. Да иҷа вставид кадаги будем. Биёин аввал майра фаҳмонам кани иҷа чӣ уфтагиай. Хоб, акнун ба тарафи рост нигоҳ кунед. Дар ин ҷо панели танзимот ҷойгир аст. Аз ҳамин ҷо шумо метавонед ранг, шакл, андоза, шрифт, услуб ва дигар хусусиятҳои мавзӯъҳоро тағйир диҳед. Мебиёем иса тарафи рост ин ҳамира дар назар дора. Ин ҳами кнопкаро вақти зер мекунен, кнопкаи асосӣ ҳама бисёр ҳамира истифода мебурдагӣ ҳамияй. Ҳамхи зер мекунен, ин тараф пайдо меша. Мисол нигоҳ кунед, иҷа стил, презентатсия мурдагиай. Барои он ки ҳарди ё гирон шава, аввал да болои тема зер мекунем. Темаро зер кадан дар кор. Ина пайдо шид. Да боло форма ҳай. Стилда баъд форма даромадем. Намуда айваз мекунем. Ҳозир ҳеч наметавон барои ранг надора. Заполнита пир мекунем. Ана ехешид. Мисол формара метавонем чӣ хеле маҳқулай ҳамон хел кунем. Ма ин намуд мекунем ки мада маҳқулай. Дальши иҷа граница. Граница да гирди ҳами пайдо меша. Баъзе вақт ҳастае ки темаотона шумо дур накунед, фақат граница мемонед. Оли миёем то иҷашам. Яктаи нехеле мемонам шаву, иша рангша биёин яхеле кунем ки това, зард. Ина диден? Чӣ шид? Ана ҳамехел шумо ҳозир бояд бидроен, ҳамо картаи хитонда, ана ҳамехел санҷидан гирен. Дальши мерем, поён мефаҳмонам бо чи аҷа. Инаи калонию майдагиира дар назар дора. Оли ман нишон метиҳам хушуртар карданира. Миёем иҷа иҷа шрифта айваз мекунем, иҷа калону майда мекунем. Барои он ки хоҳем ҳами калон шава, мисол мехоҳем қапен калон кунем, хе намеша. Ина иҷа калон мекунем, калон меша. Шрифта калон мекунем, гирдиш бар ба бари шрифт худаш автоматик калон меша. Дальши мерем. Структура. Агар да иҷа зер кунем, оли и дарсдан мегзарем, намудша иваз мекунем. Оли дарсдан мебиёем. Просто ҳозир интерфейс, нами кнопкаҳо чиян чӣ хелиян, ҳамиёро бояд ман нишон диҳам шумода. Дальши мерем ответвление. Ина мод. Ина хеле шидан мисол. Агар иҷа чиай бо разжирини, мисол борик, жирни, ин хелишон метавонем када. Дальши мерем. Презентатсия. Мо метавонем ки ин ранги презентатсия кунем, шабад ҳамира нишон диҳем, ҳами нақл кунем да мардум. Ҳозир мо да ҳеҷ чиз лозим нестае вапше. Дальши мерем карта. Иам як ҷои нағзае ки мисол чанд чизо нашод картара мебинем. Мисол аввалаш мо метавонем иҷа зер кунем, тема ҳар хел шава.
иҷаҷиқем бо ишам иваз шава. Оли дарси аделни пурра ҳастае ҳамаш. Шумо просто фаҳмем ки ҳамин тараф ҳамин хеле чизо дошт. Куҷа чӣ уфтаги кнопкаҳоро биҷуқ нишон бите пример. Акнун ба тарафи рост. Ана ҳамин буд. Дальше мерем. ҳоло ба қисми болоии экран назар мекунем. Дар ин ҷо ҳамаи асбобҳои асосӣ ҷойгиранд. Гирон мекунем. Топик барои илова кардани мавзӯи нав. Субтопик барои сохтани зербахш. Relationship барои пайваст кардани ду идея. Boundary ҳозир биёи аяло мерем. Топик инера да назар дора. И центральни топикай ине ё топикан ё подтемаан. Уже бо и темао бо баъдшон тема доранд. И да назар дора ине кнопкаҳои иҷара. Мисоли назер мекунем. Як чиза ҳозир ман ҳаминҷа нишон тиҳам. Иҷа пеш камтар ду кнопкаи нав дошт. Нами обновление да иҷа гуфтестаашона мисол. Нами топик ина мавзӯи нав да бояд кардан ҳамун чиз нестае ҳаминҷа да ҳозир. Мебуд ки ман нишонтон медодам. Ҳозир не хеҷдагия. Чиқмеҷиқи автоматик беҳад осонаш кардан ҳозир. Хоб иҷа нишон метиҳем. Топик ини ён. Субтопик ини ёшан. Мисол клавиатураҳои лозими қатъӣ меҷиқем да болош таба меҷиқем. Таб на таб. Да клавиатура таба да болои зер меҳем. Таба меҷиқем. Автоматия темаи нав кушода мешавад. Субтопик барои сохтани зербахш. Ине ён зербахш. Бо мо метонем баъди зербахш бо бисозем. Бо баъди бисозем. Чанд таи хоҳем сохтан мегирем. Иҷа ҳозир гап да дига чие? Бо мерем дальше. Relationship барои пайваст кардани ду идея. Пайваст кардани ду идея метавонад ки не боша. Создать связь между двумя темами. Инера меҷиқем, ихе мекунем, ида меҷиқем. Оли дар корои ҳақиқӣ мебинем, баъд мефаҳмем. Ҳозир ира ман қаг мондагим просто шумо мегӯед бар ба бар мондай. Мисол ма картара камтар иваз кунам, чтоб шумо камтара фаҳмиш зиёдтар шавад ки ҳамин чира да назар дора вабше. Карта мебиём. Асосиро интихоб кардем, карта омадем. Чӣ бу стил. Ина ин карта. Свободная, гибкая. Хоб, инеро исм мекашем. баъзе вақт ягон чӣ менависен, мегӯян ки и ба он навай дахл дора мисол. И ба инаи дахл дора. Ин хе мекунен ша. Хоб, меқапена мехел. Марамат. Инеси уже нишон додеста ки и исм дай давомаш. Ин хе када меша. Boundary барои як гурӯҳ кардани мавзӯъҳо. Ихе мекунем. Немҷа миёем. Аделни надан якҷоя шидан. Диден? Мисол мо мегӯем ки иҷа танҳо идеяҳоан олира чақа намешем. Миёрем шуна иси. Қатъишон ҳамо омад нами ҷое ки мисол буд бояд мешид. Идеяҳо мисол мевисем. Шумо ҳозир обязательно нестае нависдан. Шумо бояд фаҳмем ки нами кнопкаҳо чӣ маънӣ доранд дар ҳаминҷа. Инаи кнопкаи дигариш буд. Мисол дута темаро интихоб мекунӣ ё якта темаро интихоб мекунӣ, якҷоя мекунӣ шуна. Дальше мерем. Summary барои навиштани хулосаи якчанд бахш. И инера да назар дора. Мисол мегирем инами чандта хеле бахш дора ҳаминҷа да. Мо мегӯем ки 1 2 3 4 5 мекунем хулосаи 5та ҳозир одадид кунам. Хулосаи 5та инамияе. Добавить сводку к выбранным темам. Зер мекунем ша. Ина ҳамияе. Хулосаи мо мисол. Хулосаи мо. Тамом не хиломат. Шумо фаҳме ки ҳамин кнопкаҳо чиянд. Дальше мерем. Маркер барои гузоштани нишонаҳо мисли муҳим, иҷрошуда, афзалият ё сана. Ям чизи важнияе. И оянда пайдо меша. Бисёр истифодаш мекунем шумо. Просто фаҳмен ша ҳозир. Инаи маркера, эмодзи, стикер, ҳама хеле чизо мемонем. Мисол мегирем, бояд нами кора мо сар кунем да болош кора. Да иҷа зер кардам задача. Агар чандта чанд намудаш интихоб кунем, чандта меша монда. Но мисол бо метавонам ки инаишта бигирам ки инаи задача мо сар шид. Иш нимашидагия, иш инаи қашидагия, иш инаи қаш, иш боша тамом шид задачаҳо. Ина мехе метавонем монда. Медрои пага мебини, инаи қаша кадагӣ мегӯям хата болош я бор зер мекунӣ, иқа меша ӯзе.
ё ки тамомш карда бошем хе зер мекунӣ тамом шуда буд ки мегӣ хелиш мекунӣ. Ана хел кор мекуна ин чиз. Маркер барои гузоштани нишонаҳо мисли муҳими ҷошта сана. Ин асбобҳо имконият медиҳад, ки харитаи шумо на танҳо зебо, балки фаҳмо ва касбӣ бошад. Биёед дар ҳамин маркер оли дарсш ҳастае меёшам нишонтӣ мисол не маркерда шумо метавонед агар ҷаҷиқен стикерҳо ҳастанд худаш ин стикерҳо ягон чӣ монед. ҳозир иҷа пайдо шава. Ина стикер монда мешавад ё ки иҷа иллюстратсия дора хе суратҳои калон-калонай и барои хитонаи оли оянда дар борааш мегзарем. Даҳми дуруни маркер монда мешавад. Хоб иҷа чие? Плавающая тема, зербахш, плавающая тема. Ина имҷада ман ҳамун чиза фаҳмондагим. Ина топик ина мияй. Плавающая тема ина топика. Яъне ки ина мисол мо амра чӣ хел сохтем? Просто ҳам ду бор дар ягон ҷо экран меҷиқӣ ина ҳамун топик мешавад. Субтопик, плавающая тема, ина зербахш. Таги амидай. Ҳами таги амидай. Relationship барои пайваст кардани ду идея. Ина якумаш ба дуюмаш пайваст шид стрелка қатӣ. Boundary барои як гурӯҳ кардани мавзӯъҳо. Ана и буд. Не хеле гурӯҳ кардан. Исм мебиёем. Summary. Summary буд барои ами. Summary boundary ина ияй. Хеле сиёҳак кардем ку гирча. Ана инае. Хоб маркер ина хеле эмодзияко. Ина ҳами қаак чизае. Просто ки шумо бояд бидурӯен ина минаве ки сохтен ку я танав созен да и маркер монен. Ин хел буда иш у хел буда. Ина хеле бояд санҷен ки фаҳмем пага ки ина кнопка чӣ буд, ина иҷа шрифт буд меги меги ина шрифт буд и хе мекадай. Ҳатман амира фаҳмидантон лозим. Далиш мерем. Дар қисми поёни экран шумо рӯйхати ҳама файлҳо ва лоиҳаҳои худро мебинед. Гирон мекунем. Ин кӯмак мекунад ки байни харитаҳои гуногун зуд гузаред. Инора боз лист ҳам мегӯянд ва ё картаи дигарӣ. Мисол листи 3 мисол дарси 3. Мисол дарси 4. Ина ҳами хе шумо да як майнд карта як гала картаи адил намекунед дар дуруни он падаму ам хеле карта месозен. Ира чӣ хе месозан? Имҷа плюсака. Ин хе плюсака зер мекунед як картаи нав дар дуруни ам мешава. Просто ҳами плюсака зер мекунед. Нахоҳем просто е тарафи мишка меҷиқем удалитиш мекунем айҷа. Тамом. Хоб дарси дуюм. Ҳамчунин дар поёни экран шумо метавонед масштаби харитаро калон ё хурд кунед. Ба ҳамӣ мо ростию қайстифода намекунем ша. Мо бисёртар контрола ҷиқида инехе ба мишка пешақиб мекунем. Хоб. Агар харитаи шумо хеле калон шавад ин функсия хеле муфид аст. Иуқа муфид нестае ба иҷа кор кардан. Бисёр кор кардан ба ҳам мишка. Далиш як маслиҳати муҳим. Ҳозир иҷа ин чизо нав дар поёнан ё дар мози ман худам мегӯм ё дар иҷа нестанд нависагӣ. Оле аввал амира гӯш кунем чӣ маслиҳате. Кӯшиш накунед ки тамоми маълумотро дар як мавзӯъ нависед. Ба ҷои матнҳои дароз калимаҳои кӯтоҳ ва равшан истифода баред. Харитаи зеҳнӣ бояд бо як нигоҳ фаҳмо бошад. Дар хотир доред ки ҳадафи Xmind танҳо сохтани диаграмма нест. Диаграмма ин ҳамиёро дар назар дорад. Танҳо мега ҳадафш ё нестае. Ҳадафи асосӣ ин аст ки фикрҳои шумо ба шакли тартибдодашуда ва фаҳмо табдил ёбанд. Дар дарси навбатӣ мо аввалин майндмапи худро аз сифр месозем ва бо муҳимтарин миёнбурҳои гарячи клавиши клавиатура шинос мешавем, то чанд маротиба зудтар кор карда тавонем. Ҳозир иҷа биёем як чанд чиз дигара фаҳмонам ира сахранид мекунем. Ин иҷа кнопкаи Zen номаш Creative Regime Zen. Вақте ира гирон мекунӣ, ҳамаи чизои зиёдтӣ нобуд мешавад. Фақат ҳамин чизои дуруни Xmind мемонад. Дида не поён будагӣ ё чизои нобуд шид. Чтоб ту полни фокус дар болои карта кунӣ, дар болои корт кунӣ. Ира ҳозир мекушем. Хоб бо иҷода ҳастаи переключиться на схему. Ҳамун будагӣ чистаи хемеҷиқи не хеле ранги схема меша. Ина дидестен ине хеле меша ранги дарсае ку китобуда аммо хеле меша меҷиқем бо назад меша. Агар да ини ҷи открит диаграмму ганта ҷиқем
И дарсҳои ояндаиам чизи нағзай но и да шумо мумкин кор накуна, и да одамои премиум кор мекуна. Ирӯза дарс тамом шуд, саломат бошен, ҳатман картҳои нави кушодагитона ҳамин чизе ки дар ҳамин дарс нишон додум ҳатман бикушоен, ана ҳамин корҳоро бикунен. Саломат бошед.